Ассалому алайкум, бинандагони гиромӣ. Барномаи иттилоотии «Пайғом» аз телевизиони Симои шаҳри Панҷакент манзуратон аст. Корҳои созандагию бунёдкорӣ, бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар шаҳру деҳотамон идома дорад. Дар ин самт роҳбарияти ҷамоати деҳоти Вору низ тадбирҳои мушаххас андешида, бо ҷалби соҳибкорони маҳаллӣ бо сохтмони иншоотҳои мухталиф, хоса инфрасохтори сайёҳӣ машғуланд. Тафсилоти бештар дар гузориши нахустини барномаи иттилоотии «Пайғом». Сохтмони бинои дуқабата дар маркази деҳи Ғаззаи ҷамоат деҳоти Вору моҳи апрели соли 2020 бо иқдоми соҳибкор Фирӯз Ҳамроев, бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз ёфта буд. Назар ба иттилое, ки гирифтем, соҳибкор ин ҷо ният дорад меҳмонхона ва сартарошхона бунёд намояд. Ҳарҳол, масолеҳи сохтмон басанда аст ва корҳо бо суръати хуб идома доранд. Ман Ҳамроҳи Хуршед Бегмуродович. Солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон карда шуданд. Мо бародарон мана иқдом гирифтем, бародари калониам ҳамроҳи Фирӯз Бегмуродович, мана ин деҳаи Ғаззаба меҳмонхона ва сартарошхона созем. Ин стратегияи давлат мебошад. Худо хоҳад, вақташ бо сифати хуб месупорем. Ҳар ду бино, ҳам меҳмонхона ва ҳам сартарошхона, талаботи ниёзи аввал аст, зеро то ин дам дар деҳа умуман сартарошхона вуҷуд надошту бо назардошти эълон шудани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ меҳмонхона зарур буд. Сазовор истиқбол гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз муҳимтарин вазифа барои ҳар як шахси банангу номус аст ва ин маъниро соҳибкор Фирӯз Ҳамроев ва дигар бинокорон хуб медонанду барои ҳарчи зудтар мавриди истифода қарор додани бинои меҳмонхона ва сартарошхона тадбирҳо меандешанд ва мо бовар дорем, ки онҳо ба қавли худ албатта вафо хоҳанд кард. Бахшида ба ҷашнвораи Меҳргон дар муассисаи таҳсилоти иловагии рақами яки шаҳрамон таҳти унвони «Тирамоҳи зарин» озмун гузаронида шуд, ки дар он намояндаҳои муассисаҳои таълимии шаҳру деҳот ширкат варзиданд. Ба идомаи мавзӯъ таваҷҷӯҳ намоед. Меҳргон дар радифи пуршукӯҳтарин ҷашнвораҳои аҷдодии мардуми форсизабон қарор дошта, аз замини дуродури таърих манша мегирад. Дар муассисаи таҳсилоти иловагии рақами яки шаҳри Панҷакент озмуни «Тирамоҳи зарин», бахшида ба иди Меҳргон, дар байни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру деҳоти Панҷакент баргузор шуд. Сарвари муассисаи таҳсилоти иловагии рақами як Нарзило Беков чорабиниро ифтитоҳ намуда, мақсади гузарондани озмунро баён намуд. Омӯзгорони муҳтарам, чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, имрӯз дар тамоми шаҳру ноҳияи вилоят озмуни «Тирамоҳи зарин», бахшида ба ҷашни Меҳргон, ташкил ва гузаронда шуда истодааст. Оид ба ташкил ва гузарондани озмуни вилоятии «Тирамоҳи зарин» тибқи фармоиши сардори риёсати маорифи вилоят бояд ки дар санаи 28 октябри соли 2020 дар қасри фарҳанги ноҳияи Мастчоҳ ҷашни Меҳргони вилоят ташкил ва гузаронда шавад. Дар ин асос фармоиши мудири шӯъбаи маориф аз 15 октябри соли 2020 таҳти рақами 120 оид ба ташкил ва гузарондани озмуни шаҳрии «Тирамоҳи зарин» ташкил ва гузаронда шуда истодааст. Ҳамаи шумоён азизонро бахшида ба иди Меҳргон, бахшида ба ҷашни Тирамоҳи зарин табрику муборакбод мегӯям. Сипас озмуни «Тирамоҳи зарин» аз рӯи се шарт оғоз гардид. Дар рафти озмун иштирокчиён маҳсулотҳои ба намоиш гузоштаро шарҳ дода, ба саволҳои ҳайати ҳакамон посухҳо доданд ва ҳамзамон рисолаву рефератро пешкаши ҳайати ҳакамон карданд. Дар озмун намояндаҳои шӯъбаи маориф, Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, бахши ҳифзи муҳити зист иштирок доштанд ва шоҳиди ҳунару маҳорати иштирокчиён гардиданд. Қаламфури булғорӣ маконашро медонӣ, Амрикои Марказӣ, Осиё, Ҷанубу Шарқӣ, ҳам баҳри Миёназамин хосияти инро бин. Тирамоҳ фасли дилорои замин, меваҳои рӯи хонаш зарҳалин. Ранги ӯ монанди хуршеди ҷаҳон, баски чун хуршед бошад ҷовидон. Таассуротҳои худро аз озмун омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ чунин баён намуданд. Омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71 Улуғбек Ҳусейнзода ҳастам. Имрӯз мо бо ҳамроҳии як зумра хонандагони муассиса ва омӯзгорони дабистони 71 тасмим гирифтем, ки дар озмуни Тирамоҳи заррин иштирок намоем ва имрӯз он маҳсулотҳое, ки аз ҷониби хонандагони муассисаи мо дастрас шуд, омода карданд ва ин ҷо ба маърази тамошо гузоштем. Минбаъд низ бо ҳамроҳии хонандагон кӯшиш мекунем, ки дар чунин озмунҳо фаъолона иштирок варзем. Малико, ҷашни Меҳргон омад. Омадани Меҳргон ба ин даргоҳи муқаддаси Панҷакенти кӯҳан як идеяи бузургест. Мо имрӯз дастаи табиатдӯстони муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами серо дар имрӯза ҷамъомад аз маводҳои кишоварзие, ки ранҷу меҳнати деҳқони асил аст, омода сохтем ва албатта гузарондани ин чорабинӣ як ид аст. Барои дастболо шудан дар ин чорабинӣ ҳар кас мекӯшад дастболо шавад, ба ғолибият муяссар гардад ва метавонад номи муассиса, номи шаҳри худро ба арсаи баланд бардорад. Намояндаи шӯъбаи маориф Алишер Мутрибов озмунро ҷамъбаст намуда, ғолибонро бо тӯҳфа аз ҷониби шӯъбаи маориф ва Комиҷрои Ҳизбии Халқи Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент сарфароз намуд. Ёдовар мешавем, ки барномаҳои алоҳида аз ин чорабинӣ ба пуррагӣ намоиш дода мешавад. Гузориши Дилшода Ҳалимова, Хайём Ҷӯраев, Исмоилҷон Холов. Барномаро идома медиҳем. Боиси хушнудист, ки Панҷакент ва деҳаҳои атрофи он кайҳост, ки чун минтақаи сайёҳӣ шинохтаву эътироф шудааст ва дар ин шинохт мутахассисони соҳаи туризм, аз ҷумла Абдухолиқ Зарипов, нақш мегузорад. Тафсилоти бештар дар гузориши хабарнигорони мо. Деҳаҳои ҷамоат деҳоти Ворӯ дар оғӯши табиати нотакрор ва манзараҳои дилфиреб ҷой гирифтаанд ва маҳз ба ҳамин хотир ин минтақа таваҷҷӯҳи сайёҳони ватанию хориҷиро ба худ ҷалб сохтаанд. Бо назардошти ҳамин масъала сокинони ин минтақаи баландкӯҳ кӯшиш менамоянд, ки вобаста ба имкониятҳои мавҷуда инфрасохтори сайёҳӣ бунёд намоянд. Ман Зарифов Абдухолиқ Шарифдалов, истиқоматкунандаи деҳи Ғазза. Мо аз рӯи гуфти ҷаноби олӣ муҳтарам Пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон, рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, дар ҳамин деҳи Ғазза иқдом гирифтем, ки як меҳмонхонаи миллӣ барои 20 нафар ҷой тайёр кунем. Ҳозир мо меҳмонхонаро тайёр кардем, баъзе камбудиҳош ҳаст, ислоҳ кунем, худо хоҳад, дар оянда дар истифода метиҳем барои қабули сайёҳони дохилию хориҷӣ. Деҳи Ғазак ҷое ба ҷойгир шудааст, ки аз чор тарафи сайёҳони хориҷӣ дохил омада дам гирифта баромада, кӯлҳои Мурғобӣ, кӯли Соя, кӯли оби сафед дорад, баромада ё тамошо карда, фуромада бо дам гирифта рафтанашон мумкин аст. Аз деҳи Ғаза бо истода тарафи кӯли Чуқурак, аз он ҷумла тарафи кӯли Искандаркӯл, тарафи кӯли Ҳафткӯл, ҳамин хел чанд намуд хатсайрҳои сайёҳӣ ташкил карда мумкин аст. Асосан ҳамин рушди деҳоте, ки мо дар ҳамин деҳа ташкил кардем, ин бо ташаббуси Шарифбадалов Муҳаммадрасул, бародари азизи мо, ки он ки собиқаи беш аз 30 соли корӣ доштанд, ҳамин иқдом барои мо пешниҳод карданд. Мо ҳамин кор ба ҳамон иқдом дастгирӣ карда, раҳматиро як тинҷ ин меҳмонхонаи миллӣ бо аз ин ҷо дуртар як километри мавзеъ дорем, онҷо комплекси барои сайёҳони хориҷӣ дохили худо хоҳад сохти соди содем, ҳол давом дорад сохтмонаш. Дар оянда мақсад чист? Мақсад ин ки дар оянда ҳамин деҳа аз маршрутҳои кор карда, мисол барои ҷалб намудани сайёҳони дохили хориҷӣ бисёр шароитҳои мусоид дорад. Барои ин кор кардан дар кор, мисол пешниҳод кардан дар кор, ки мисол чӣ хел маршрутҳо ҳаст, чӣ хел кор кардан дар кор. Дар оянда худо хоҳад мо ҳамин коркард карда фирсондагӣ бо ташкилотҳои хориҷиё, ташкилотҳои дохилӣ. Мо мисол як чанд намуд сайёҳони дохилиро қабул кардем ҳамин сол ба. Хулоса, аз ин пеш, даврае ки ин касалиҳо набуд, мо сайёҳони хориҷиро ду нафар, чор нафар мо қабул кардем, ҳамин деҳаро реклама кардем. Ҳозир мо ба пурсишҳои бисёр меафтад, ки мисол мо маршрут кор кардем, мисол чанд рӯз, мисол кӯли Мурғобӣ чанд рӯз меравад, тарафи Искандаркӯл чанд рӯз меравад, Ҳафткӯл чанд рӯз меравад, тарафи кӯлҳои Чуқураку, кӯли Калону Алловуддин чанд рӯз меравад. Мо бояд ҳама маршрут тайёр карда пешниҳод намоем, чунки ҳама ҳамин ва маршрутҳо омада аз ҳамин деҳа гузашта меравад. Ин роҳи гузаргоҳи туризм аст инҷо. Соҳаи сайёҳӣ метавонад омили муфид бошад дар кори пайдо намудани даромади хуб ва муҳайё сохтани ҷойҳои нави корӣ. Аз ин хотир ташаббуси соҳибкор Абдухолиқ Зарипов ҷиҳати сохта мавриди истифода қарор додани бинои меҳмонхона бо шароити мусоиди зиндагӣ иқдоми нек аст ва он боиси дастгирист. Ташкилоти Умумиҷаҳонии тандурустӣ сокинони сайёраро аз оқибатҳои минбаъдаи COVID-19 огоҳ менамояд. Гузориши дигари Пайғом дар ҳамин бора. Пешгирии издиҳом, нигоҳ доштани фосилаи ҷисмонӣ, пок нигоҳ доштани дастон, ҷудо кардани гумонбарон, ҳолатҳои эҳтимолӣ ва тасдиқшуда ва карантин кардани тамосҳои онҳо бояд ба як одати ҳамарӯза табдил ёбад. Ҳафтаҳои наздик интизор меравад, шумораи беморони нави гирифтори COVID-19 дар минтақаи Осиёи Марказӣ афзоиш ёбад, гуфт Бахтигул Кариева, намояндаи Созмони Умумиҷаҳонии тандурустӣ дар Тоҷикистон. Ӯ ҳамзамон гуфтааст, афзоиши марг низ дар заминаи ин беморӣ аз эҳтимол дур нест. Намояндаи Созмони Умумии ҷаҳонии тандурустӣ афзуд, ки вазъ метавонад дар ҳолати мубоширати бевоситаи одамон ва интиқоли вирус ба нафарони солхӯрда якбора бад шавад. Пешбиниҳое, ки тавассути намунаи эпидемиологӣ боэътимод ба даст оварда шуданд, хурсандиовар нест. Бинобар ин намунаҳои бардошта шудани маҳдудиятҳо метавонанд ба он расонанд, ки моҳи январи соли 2021 нишондодҳои марг аз коронавирус назар ба моҳи апрел 4-5 маротиба бештар шавад, тавзеҳ додааст коршинос. Ба гуфтаи ӯ, муҳим аст, ки талаботи санитарию гигиениро сарфи назар накунем ва ниқобҳои муҳофизатӣ пӯшем, зеро онҳо метавонанд то моҳи феврали соли 2021 беш аз 200 ҳазор ҷони одамонро наҷот диҳад. Мутахассис илова кард, ки маҳдудиятҳои шадидтар дар мубориза бо пандемия самарабахштар хоҳанд буд. Авроқи умр. Шоири ҳамдиёрамон Мурод Саидалии Мазорӣ китоби худро бо ҳамин ном аз чоп баровард. Тафсилоти бештар дар гузориши дигари барнома. Китоби шоири ҳамдиёрамон Мурод Саидалии Мазорӣ бо номи Авроқи умр қиссаест аз рӯзгори фарзандони ба нангу номуси Панҷакент, ки тӯли умри пурбаракати хеш ба халқу ватан шоиста хизмат кардаву хизмат карда истодаанд. Муаллифи китоб, ки худ инсони хоксору фурӯтан аст, қаҳрамонҳои хешро бо маҳорату малакаи баланд ба қалам дода, баъди шарҳи ҳоли онҳо чанд мисра шеър алоқаманд ба рӯзгори ибратбахши эшон рӯи дафтар оварда, ки онҳо як нав баёнгари фидоию ҷоннисор будани онҳост. Боиси ифтихор аст, ки муаллифи китоб сараввал баҳои хеле ҷолиб ба рӯзгори пур аз панду ҳикмати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон медиҳаду пас он чунин таъкид месозад: Фарзанди бовафои Эмомалии Раҳмон, дар дилу дида ҷои Эмомалии Раҳмон, равшанзамиру пурнур, аз рӯи гуфтаи халқ чун ахтари сомон Эмомалии Раҳмон. Китоби Авроқи умр ба 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шуда, муаллиф ба сарпарастон Олим Саидов, Муталиб Қурбонов ва Насибаи Сангин, муҳаррир Анварбек Абунасров, муаллифи пешгуфтор Азизи Сангин барои кӯмаку дастгириашон изҳори сипос менамояд. Умуман, асари Мурод Саидалии Мазорӣ падидаи нав аст дар навишти силсила шеърҳои васфӣ. Бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии Пайғом ба поён мерасад. Барои ҳар яки шумо тансиҳативу некномиро хоҳонем. Хайр, то барномаи дигар, шоду пирӯз бошед.